ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ. имрӯз 18 августи соли 2023 ва ман омадам сафар карда омадам ба ҷумҳурӣ ва давлати Туркия ва маро пешвоз гирифт Акаи Мунаввар. Акаи Мунаввар, салому алейкум. Хуш омадед ба гурӯҳи мо. омадем гостиница гирифтему. Акаи Мунаввар омадан як хӯрок гирифтем. Мана ин ошхонаашон, ошхонаи ҳамин туркҳо, ресторан бошад. ва ин кас Акаи Мунаввар ва завтрак овардан. Завтракашона бинед ки якта тухм доштааст, асал доштааст, сир доштааст, колбаса доштааст, помидору, зайтуну, бодрингу, мана якта кулчаву чой. Ин чанд пул мешад акам? 35 сомоне. Як одам ба 35 сомоне. Хар қимат будааст. Қимат будааст. Мана ҳамдиёрони азиз, ана мо қатъи Акаи Мунаввар аз пагони пагои дига сар карда аз қафои кофтани ниҳолҳо, бастани шарномаҳо бисёр ниҳолҳои хубро мехоҳем пайдо кунем ва ба Тоҷикистон биёрем. ана ҳамдиёрони азиз, дуогӯи мо бошед. мо як ҳафта фақат аз паси кор аз ин вилоят ба вай вилоят бо автобусҳо рафта ниҳол мекобем. аз он ҷумла ниҳоли пиставу бодому себу зардолую кивию ва чӣ ниҳоле ки беҳтарине ки ёфтем заказ мекунем. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед. ҳозир биромада баҳрро ба шумо нишон медиҳам.